ина дӯстони азиз, ин ҳамон круг ёбосте ҳаст ки ба болои дайрои зарафшон ба деҳаи дарх мегзарад. ҳамин поини ҳамин дайрои зарафшон аст. хуб боз янаки шоба камтари ҳам бошад. ин дайроя нишон метиҳам. ина дайрои зарафшон. ана ин дайрои зарафшон. ана ин роҳи деҳаи дарғ аст. сангабине чанд қадар аҷиб аст. ин дайрои зарафшон ном дорад.